Салом программисто. Якчанд рӯз пеш ман фикр кардам ки история кунам дар Instagram ва аз шумо саволҳои шуморо бипурсам ва ҷавобша на ин ки дар як сториси Instagram ки 24 соат пас гум мешавам монам, балки як видеои пурра стили подкаст, яъне суҳбат карда видео гузорам ва шумо саволотона ҷавобоша бинен ва на танҳо саволҳои худтона, балки саволи 39 нафари дигара. Дар умум мо қариб 40 савол ҷамъ кардем ва ҳозир боша ҳар як саволи шумора ман худам ҷавоб мекунам дар пеши видео, шутоби шумо ҳамин видеоро дар YouTube канун вақте ки шумо дар форид дар омада тамошо кунед, чунки дар Instagram 24 соат пас удалид мешава, ҳеҷ дидан наметавонам. Ман 2 рӯз аз шумо савол ҷамъ кардам ва чӣ хеле ки гуфтем дар аввали видео қариб 40 савол ё ин ки 39 савол ҷамъ шид. ҳозир ҳар як савола мо аз болош гузашта кӯшиш мекунем чиқир пурра фаҳмем. 99% саволо темаи IT қатъиян. хуб, ман саволоро мегирам ва аз саволи якум сар мекунем ҳозир. Ва саволи якум ҳамин хел мешава ки ака медони одаме ки аз 20 боло сар кардагия не ки муваффақ шидагия ё не? Савола мета дар Instagram никаш BGGG1 кала мерава ҳамин хел. Ва ба фикри маънои савол ҳамин ки ягон одамеро мешиносӣ ки аз 20 солагии болош барномасозӣ яъне соҳаи IT-ро сар карда боша ва муваффақ шида боша. Бале, ман мешиносам ихе одама ва даже ихе мегӯм нитоша муваффақ дар компанияи Microsoft кор мекунад дар Америка. Бале, одам дар 30 солагӣ сар кард, 1-2 сол ҳамин соҳаи барномасозиро имена 1-2 сол опыт гирифт ва рафта дар Microsoft кор кардесай. Ман мешиносам ихе одама. Ҳамаш аз фаҳмиши одам вобастагӣ дорад, на ин ки дар возрасти чанд солагӣ ту сар мекунӣ, чунки агар ки дар возрасти мисол ёшитам сар кунӣ, ки ту надонӣ чӣ бихонӣ, чизи безеб бихонӣ, фаҳмиши чиз боша намешавад. Барои ҳамин бисёртар аз возраст, ака аз возраст зависит мекунад, конечно, не ки бисёртар аз чӣ мехонӣ, roadmap чӣ аз ҳамин зависит мекунад. Саволи дуюм. Салом алейкум ака. Созен хубен? Ва алейкум салом, мешава раҳмат. Ака ягон обучени бепул монен Python. Обучени бепул мо мондем, лекин сохтани Telegram-бота дар Python ва HTML, CSS, JavaScript бепул ҳамаша дар Telegram-бот мондем ки ман ссилкаи бота дар поён мемонам ва шумо метавонед бидроен полностью дарсҳои бепула бихонед. Дал чӣ мерем? 10 сол пас худата дар ки ҷо мебинӣ ва IT тоҷика дар кадом уровен мерасонӣ? Ман ҷавоб метавонам 10 сол пас аз рӯи планое ки ман мондагиам дар тарафҳои мамлакатҳои Европа ё ин ки дар Тоҷикистон, дар ҳамин ду ҷо ман бояд бошам дар 10 соли меомадагӣ ҳамчун IT специалист ё ин ки барномасоз ва IT тоҷика дар кадом уровен мерасонӣ. Агар ки ҳеҷ чиз фақат дар дасти ман боша, агар одамо ҳамашон ба советҳои ман гӯш карда вай кунанд, ман боварӣ дорам ки любой одама ман аввали омӯхтанашда як супергази ништ як метавонам ки давоми вообще в целом омӯхтани барномасозишда ёрдамаш мекунад. Ҳамаи шогирдои ман ҳамин суханонро мегӯянд, отзывошонам бениҳоят зӯранд ва дар описании ҳамин канал ман мемонам отзывои шогирдора. Так что агар ки IT тоҷик ба дасти ман боша, ман боварӣ дорам то хела ӯ роҳӣ намехезонемаш. Ман боварӣ дорам инҷа бо тоқа ман нестам. Ранги мавори одамое ки хоҳиш доранд IT тоҷика баланд бардоранд бениҳоят зиёданд бачо. Гап сари чӣ мерава? Гап сари ӯ мерава ки мо контенти бемаънира камтар паҳн кунем, контенти илмиро бисёртар паҳн кунем. Саволи дигари. Python ё C# чиай ака кадомаш ояндааш созтарай дар оянда кор мея ака ба фикри шумо? Python ё ки C# мегӯям ё чиян ва ояндаи кадомаш хубтарай ба фикри шумо кадомаш кор мея? Python ё ин ки C# ё ду забони барномасозӣ ҳар намудаанд, роли ё ҳархелаҳай дар барномасозӣ. Python яъне дар соҳаҳои машинное обучение, мисол искусственный интеллект, дар соҳаи data science, обработкаи даниҳо, мисол дар соҳаи безопасность дар ин ҷо кор меям. Дар мисол backend разработка дар ин ҷо кор меям. А C# бошад то ҷое ки ман худам мисол медонам дар бозисозӣ бисёртар истифода мешавад, особенно движоки ба фикрам Unity да.
Неки ман метавонам хато бигӯям, барое ки ман опыт надорам дар C# ман метавонам хато бигӯям, ба фикри ман дар бозисозӣ истифода мешавад C# ва ояндаи кадомаш хубтар. Нигоҳ кунед, агар ки шумо соҳаи бозисозӣ рафтан бошед, шумо марҳамат C# бихонед. Агар ки шумо бозисозӣ рафтани набошед, мисол ранги маворӣ, шумо бигем бэкенд разработка мерам, искусственный интеллект интереснее, шумо конечно же Python бихонед, барое ки Python ояндаш дар ин чиз бисёртар. Ва барои одамое ки мисол нав сар мекунанд, ман доим Python совет медиҳам, барое ки аввалаш ки Python осонаи хонданаш ва дуюмаш ки Python соҳаҳои бениҳоят зиёд дар кор меяд. Так что шумо агар дар оянда мисол хулосатон гашт мегӯям, ман дар искусственный интеллект уқа интереси нест, ман мегӯям data science бигзарам, обработкаи даниёе ки мисол ман бэкенд разработкам, сайт разработчик шам, шумо дар бо ҳамон Python-и хонагитон кор меяд. Так что ман барои ҳамин совет медиҳам Python. Салом алейкум акаҷон. Ва алейкум салом. Ман сахт мехоҳам барномасоз шавам, агар имконияташ мешид каме кӯмак. Хоб ман ба хирсандӣ ёрдам мекунам, билхо одамеро ки ай ман кӯмак мепурсад. Агар ки совет бига, ман совет метавам, конечно. Мегӯям ина сар карданда ду роҳай. Ё ин ки ту худомӯзӣ мекунӣ ва 2 сол 3 сол та сарф мекунӣ, то як роҳи дуруста омадана. Ва роҳи дуюмаш ту ментор мегирӣ ва ҳамун 2 сол 3 соли сарф мекардагиро дар 1-ним моҳ ту сарф мекунӣ ва сразу пеш меравӣ. Хоб фарқияташ чия? Худомӯзӣ карданда ту намедонӣ чӣ сар кунӣ. Ту мековӣ YouTube дар направленита интихоб мекунӣ, и хел у хел, мисол бениҳоят роҳи мушкиле. Ман худам ҳам хел рафтагиам. Ва агар ки ментор бигирӣ, яъне ментори шахсӣ, бале ту камтарак пул расход мекунӣ, ҳамун 2 сол 3 сол та эконом мекунӣ дар 1-ним моҳ. Ҳамон қадар роҳи рафтагира дар 1-ним моҳ. Чӣ хеле ки ман шогирдом дар дарс метавам, мисол дар 1-ним моҳ ҳамаи ҳамон чизое ки ман дар 3 соли ҳаёт сарф кардам, ҳамон раҳи рафтагӣ ман дар 1-ним моҳ ман ёдшон метавам, чтобы ранги маворӣ вақтшон сарф накунанд. Ва фарқияти бигем ментор ай самоучка ҳамин хеле. Так что кӯмаки ман ҳамин мешавад. Совет бигӯй, ина совети ман, инам хел саркӣ самоучка. Агар ки бигӯй ки ака ман мехоҳам вақт ман эконом кунам, марҳамат дар қатори шогирдои мо. Далши мерем. Барои веб девелопер шидан Python дар корай. Вобаста аёе ки ту дар кадом қисми веб разработка рафтанӣ. Яъне веб разработка ду қисм дора, фронтенд дора ва бэкенд дора. Агар ки ту қисми фронтенд интереснит боша, дар фронтенд бисёртар дизайн ҳая, HTML, CSS, JavaScript, мисол Tailwind, CSS, мисол чизои бисёранд. Ва дар инҷа Python нест дар фронтенд. Агар ки ту бэкенд разработка бигӯй, дар онҷа конечно Python дар кор мешава, ё ин ки мисол Java дар кор мешава. Мисол агар ай қисми Python гирем, Python мисол Django, Flask фреймворкҳо дар кор мешаванд. Ва на танҳо дар инҷа, агар ки бо ту фул разработчикам шавӣ, фул девелопер шавӣ, также дар кор мешавад Python. Ва далши мерем. Устод дар донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ихтисоси информатика гузаштам. Ман программист кор кардан метавонам? Савол бениҳоят нағз. Ихтисоси информатика вообще соҳаи IT-ра дар назар дорад дар умум. Ва оё барномасоз кор кардан метавонам ё не? Саволи медонед чӣ хеле саволи мада маъқулае. Барое ки дар ҳамин чиз бисёртар ихтисос дуқа дахл надора ва савода дахл дора. Яъне ту агар дастаточно басавод бошӣ, тура даже бе диплом кор намегиранд. Ман боварӣ дорам компанияҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон бисёранд ки ту свободно метавонӣ барои стажировката ҳамонҷа бигзарӣ ва также бе диплом кор дар выдрои, просто барое ки ту опыт дорӣ, ту знания дорӣ. Так что бале, агар ки ту хушрӯ бихонӣ, барномасозиро ёд мегирӣ иншоалло. Баъди хатми курси худат мо чӣ барномасоз мешавем? Раҳмат барои савол додан. Аввал мегӯям Юнус Ёраков. Раҳмат барои савол додан. Баъди хатми курси ма шогирдои ма ёд мегиранд. Ой, телефон қариб ғалта. Баъди хатми курси ма шогирдои ёд мегиранд асноваи барномасозира, фикрронии барномасозира, алгоритма чӣ буданша, структураи барномара, структураи коднависира, цикл, условия, массив, структураи даниё, ҳамаи ҳамин чизоро шогирдои ма айхуд мекунад ки и базаи барномасозие ва ҳамаи амира ҳамагӣ дар 1-ним моҳ. Ва бо на танҳо и кор кардан бо GitHub, проектҳои худро дар GitHub мондан, установкаи библиотекаҳои дополнительни, конечно, кор кардан бо API ключ Telegram, Telegram-бот сохтан, кор кардан бо файлҳои JSON, ҳамаи амиёро дар 1-ним моҳ шогирдои ма ёд мегиранд.
ва бигем ки чӣ хел разработчик мешаванд, дар якни моҳ бигем просто роҳи худшона мекушоянд ва метавонанд уже дальше соҳашона интихоб кунанд. Якум чизаш. Ва дуюмаш ки шогирдои ман метавонанд уже свободна телеграм-бот созанд. Так что инам хел ҷавоб ба ин савол. Урокҳое ки дар YouTube канал мондае, дар ученикотам амвора метавӣ бихонам? Не албатта. Албатта ки не. Агар ки ман вора дар YouTube монам, чӣ дар кор шогирдои ман ки маро пул дода дар пеши ман шогирд бистанд? Конечно, шогирдои ман дарсҳои эксклюзивӣ мехонанд ки фақат ва фақат ҳамин шогирдои пулқати хардагӣ мехонанд онро. Чизое ки шумо дар YouTube мебинед, ман ёра мондагиам якумаш барое ки хотя бы ягон чиз бепул боша одамода, ва дуюмаш ки одамо тарзи фаҳмондани маро бинанд ва пешакӣ хулосашонро бароранд ки стили фаҳмондани ман қати ӯ мефаҳманд ё не. Чунки мешавад ҳолате ки фаҳмондани як кас ба шумо туғрӣ намегирад ва шумо мисол курси маро мехарен, лекин шумо аммо стили фаҳмондани ман ба шумо туғрӣ намегирад ва шумо беҳуда пултонро расход кардем. Ин чиз мада дар кор нест. Мада дар коре ки ту знания бигирӣ, на ин ки мада пул бидиҳӣ. Барои ҳамин як роли дигари видеоҳои ютуби ман ҳамине ки шумо бинед стили фаҳмондани маро. Агар шумо да туғрӣ гирифт, баъд пожалуйста метавонед курсро бигиред. Туғрӣ нагирифта, агар лучше намегиред. Хуб, дальше мирем. Ака ба ҳамун видео ки дар YouTube партофтагии хираи чива, ба фикрам а интернет зависит мекунад. Мумкин ки качестваш афтода мондагӣ боша. Ва ин якум сабаб. Дуюм сабабаш ба фикрам як видеом ҳама хел буд ки ман ӯро аз канали пешина скачат кардам ва уҷа камтара качестваш безеб шид. А в целом ҳамаш 1080. Дальше мерем. Дар Тоҷикистон ба веб-дизайн дар куҷо кор карда мешавад ва маош то чанд мешавад? Ман рости гапа мегӯям, дар Тоҷикистон дар ягон компания коркардагӣ нестам. Ман средни маоши барномасозоро медонам. Именно дизайнера ман намедонам. Ва дар бораи барномасозо мегӯям ки маоши средни барномасоз ҷуниор мешавад 700-800 то $1000, мидл разработчик мешавад 1500 то $2000, $2500, сениор мешавад 2500 то 3500 ва дараҷаи болои дамни. Так что инаёро ман медонам. А дар бораи дизайнеро, к сожалению, афсус, ман намедонам. Ва дальше мерем. Ака ҳастаи ҷои холӣ дар Курстон? Ҳозир моҳи августа аввалаш мо ба 15 моҳи августа қабули шогирдоро сар мекунем ва 1 сентябр следующий потоки мо дарсоша сар мекунад. Так что касеро ки фораш агар ки бо ай 15-дам барвақттар уже ҷора зайнид кунад, яъне як моҳ пеша курс сар шидам, бале шумо метавонед дар телеграми мо обращаться кунед. Ман телеграми лични ман дар поён мемонам. Бидурен нависем ки ака ман мехоҳам пеша ки потоки ки дар сентябр сар мешавад ҳамонда дохил шам, нависен, албатта ки ман шуморо қабул мекунам. Дальше мерем. Клуб кай меой? худо кай ки хоҳ ҳамон чиз меем. Ани гуфта наметавонам рости гап бошам. Барои IT супоридан кадом забонҳои барномасозиро аз худ кунем? Linux қати кор кунем ё WS? WS ба фикрам Windows Subsystem, Windows Sub Linux ҳамира дар назар дора. Агар ки ҳамира дар назар дошта боша, хуб ҳозир ман дута савол дагӣ ба навбат ҷавоб метем. Барои IT супоридан кадом забонҳои барномасозиро аз худ кунем? Ман дар як саволи пешина гуфтам ва ҳозир як бор дига такрор мекунам. Новичокода ман совет метавонам ки Python бихонед. Чунки Python барои сар кардан бениҳоят удобнее. Шумо аниқ метавонед вай айхид кунед. Ва саволе ки Linux қати кор кунем ё ки WS ё ки Windows Subsystem, мисол Sub Linux System, ба фикрам Linux Subsystem ҳам хебад. Вобаста ай направления, мисол ва удобни буданаш. Ман худам ба кали Linux кор кардагим як муддат, просто барои опит гирифтан ва мада бениҳоят маъқул шид. Конечно, дар вақте ки дар бигем Windows Subsystem ҳамчун виртуальная машина установка мекунед дар дарини Windows и бигем Linux на минималках мешавад. А то, что Linux ахча кор мекунӣ, тамоман дига уроми мешавад. Барои ҳамин, агар дар кор боша, конечно, кор кардан мегӣ. Ака чӣ ба шумо ба самти хакерӣ, киберамният нарафтен? Ки мега нарафтем?
Дальше. Промпт ака чӣ хел ёбем барои ChatGPT сурата эффект мезанад ку. Промптҳо бениҳоят бисёранд. Шумо метавонед просто телеграм-канали ма бидроед, дар ҳамон ҷо ҳастаи промптҳо. Дар телеграм-канали ма бидроед, любой комментарий нависен ки амон промптҳо ки ҷодаанд, ман поста шумо перенаправид мекунам. Як 3-4 та дорам ҳама хел промптҳои ништияк. Дальше мерем. Хакериро дар куҷо меомӯзед? Хакериро ягон кас намеомӯзонад. Ту фақат худат ира меомӯзӣ. Через YouTube, через видео, через дигар курсҳо, ҳар намуд карда кофта худат меомӯзӣ фақат. Так что ба саволе ки хакериро дар куҷо меомӯзед? Як ҷавоб мешавад: дар интернет. Дальше мерем. Акаҷон, ман ягон савол надорам, не ки пешравита ҳамеша мехоҳам. Саломат бошӣ, СГРД. Саломат бошӣ, раҳмати калом. Дальше мерем. Ака маро шогирд намегиред? Дар бораи курс аллакай ман гуфтам дар саволи пешина, як бор дига такрор мекунем. Метавонед шумо бидроед дар телеграми ман лични нависен ки ака ман мехоҳам дар потоки сентябр сарнишинагӣ дохилшам пешакӣ. Ман условиёро раъоя мекунам, баъди пардохт шуморо ҳатман номнавис мекунам дар курсе ки сентябрда сар мешавад. Дар Тоҷикистони мо кай мешавад отдельна донишгоҳ барои программистҳо, айтишникҳо? Ман фикр мекунам ин хел донишгоҳ аллакай ҳастай. Яъне донишгоҳи технологӣ мақсадаш ҳамияй, лекин ай сабабе ки специалист камтарай, ай ҳамин сабаб дигар ихтисосҳоро пайдо кардан монда наҷода ки бе студент намонда донишгоҳ. Так что ман фикр мекунам иншоаллоҳ уже дар муддати наздик бояд пайдо шавад, чунки Тоҷикистон маркази AI дар Осиёи марказӣ уже дониста шид аз тарафи ООН. ва ман фикр мекунам ки ба наздикӣ бояд ки зиёдтар шаванд марказҳои омӯзишии IT. Устод, шумо дар Россия хондистен? Мо ҳам хонем, мешавад чӣ кор кунем ки дар Россия хонем? ман хел савол метавонам. Шумо як бор хушрӯ фикр кунед, агар ки бо дигар тарафҳо рафтантон боша. Ҳозир ман барое ки дидесам, бисёри бачаҳои худмон тарафи Хитой рафтесам ва фикр мекунам бисёриҳо дар ҳама хел возможност ҳаст ки забони хитоиро мехонӣ ва метавонӣ рафта. Шумо ҳамаи тарафа нигоҳ кунед. Мисол барое ки уже бозори Россия, рынки Россияда бисёран тоҷикиҳои худмон аиҷа по-любому бисёр идеяоша гирифта метавонед. Мавори мисол барномасозиҷа бисёрай ки шумо метавонед идеяро аиҷа бигиред. Лекин шумо мисол бо дигар давлатҳо равед ки мисол давлатҳои нав идеяи бо аиҷаро гирифта дар Тоҷикистон паҳн кунед. Мисол идеяи ҳамин онлайн школаи IT-ро ман айкиҷо гирифтам, ҳамаҷа гирифтам. Иҷа онлайн школа бениҳоят зиёдай ва ман фикр кардам ҳамахе онлайн мактаби худман месозам ки бародарои тоҷик мона тоҷикӣ қатъи барномасозӣ дарс метам. Так что ҳамахе идеяро шумо ай дигар давлатҳо бо бигиред. Масъалаи дохилшавӣ дар тарафи Россия шумо ду роҳ доред, ё ки через стипендияи маркази дурахшандагон, ё ин ки ростакӣ через ҳамун донишгоҳ. Шумо як фикр мекунед ки кадом шаҳрда дохил шиданиед ва мебинед дар ҳамун шаҳр кадом донишгоҳи техникӣ ҳастанд. Дар ҳамун донишгоҳ сайташ медроед, почташа меёвед, почтаи қабулша ҳамуда менависем ки ман дохил шиданием чӣ дар кор. Тамом. Дальше мерем. Худат ба компютер бозӣ мекунӣ? Албатта. Ҳамин компютере ки дар қафои ман дидестен. Ман иҷада дорам бози GTA 5, FIFA, Counter Strike 2. бо чӣ дорам? Бози Sims. Так что бале, ман ҳам бозӣ мекунам. ин чиз нормалие. Ака чанд хат бихонӣ ки кор карда метавонед дар ягон ширкат? Ман фикр мекунам ин чиз ай ширкат вобастагӣ дорад, чунки ширкатҳои мисол ҳастанд ки даже ай уровни поёнам тира мегиранд ҳамчун новичок ва тира дарс метавонанд. Ва дигар ширкатҳое ҳастанд ки ваёда фақат сениор ва мидл дар кора. Так что иҷа ай ширкат вобастагӣ мекунад. Шумо метавонед вақти новичок будантон дар ягон ширкати мисол систар, талаботаш камтар равед ва ай ҳамуҷа сар кунед, опыт пайдо кунед, оста ба ширкатҳои боло равед. Ягон кас шуморо ман намекунад. ChatGPT-ро чӣ хел дуруст истифода барем, устод? бози коротка як инструксияша мегӯм. Пешакӣ ки шумо сар мекунед, шумо як рол нависед.
яъне бигем ки ChatGPT мара ранги нахе одам, ранги нахе специалист ҷавоб бите ва сообщение роёну када шумо бо поёнтари ҳамун сообщениятона менависем ки мада нахе чизо дар кор, ту чӣ маслиҳат медиҳӣ ё ки ҳамира найтарӣ кун, ихе бикун. Инам хел мешавад. Якум ролша метӣ ки нақш, кадом нақш дар бози мисол ман агар код нависанӣ бошам, мегӯм ранги сениор барномасоз мада ҷавоб бите, баъд мегӯм ки мада бояд коди нахели чиза нависем, бинавис, мегӯм дар Python, дар нахе библиотека. Максимально инструксияи дуруст додан дар кор, чунки ChatGPT ягон ҷода хато накунад. Так что инам хел мешавад. Ака мегӯм дар ботат дарсҳои PHP рамон ҳамира ёд гирем намешавад. Мешавад, лекин иҷа як чизае. Ман худам PHP-ра намефаҳмам. Ман ба PHP кор кардагиам нестам. Ва агар ки боша ягон одам ки мисол PHP-ра назфаҳма ва дарсҳои качественӣ запис кунам, ман конечно дар боту мемонам ва реклама мекунам ҳамон одама ки мисол автори дарсҳо ина хел одам, чтобы одамо вақте ки дар боти ман бепул дарсҳоятро дидан, ту хатъ ягон фоида бинӣ. Ё ки телеграм каналта, ё ки инстаграмта мемонам, чтобы одамото дар бисёр даромада баъд савол тиям. Агар касе ки боша ҳамин хел метавонед мада нависед дар телеграм, якта дарс запис карда мепартоем, ман качествоаша мебинам, агар ки маъқул шуд мегӯм майлиш. Далчи мерем. Ака нашоти курси онлайн, офлайн як маълумоти аниқ рӯй кунед. Хуб, курси мо онлайн мегзарад. Также курсҳои офлайн дар Тоҷикистон ҳастанд, лекин ман дар бораи уво афсӯс ки гапи фақат минус шунавидагиам. Як шогирдам мада навишт ки ака ман рости гап ҳамин курси харидагии худат 4 дарсга тамошо кардагиам. Як ошном, як ҳамсинфам дар ҳамин душанбе, яъне рафта 4 моҳ курса хонд мега, омад ҳич ёд нагирифт. Ҳамун 4 дарс тамошо кардагии ман мега, ман чизоеро медонам ки ваё ба як азоб фикрш мекунам. Яъне иҷа гап сари чӣ меравад бачо? Гап сари ман намегӯм маълим безебай, и хел не. Ман мегӯм ки стили фаҳмондан дигарай. Хикардагиен? Яъне стили фаҳмондан фарқ мекунад. Просто як хел маълиме ҳаста ки стили фаҳмонданро дуғрӣ намегирад. Ва агар ки ту ҳозир видеои маро тамошо кардаиста бошӣ ва ҳар як чизое ки ман гуфтаистам ту фаҳмидиста бошӣ ва дигар видеоҳои барномасозии ютуб канали ман туда хушрӯ фаҳмо боша, ту бидон ки стили фаҳмондани ман туда чотки туғрӣ мегирад. Ва то ҳозира ягон шогирдро ман дидагӣ нестам ки ман дар мегӯям устод, ман дарсҳоятро тамошо кардам, ҳич чӣ нафаҳмидам, ту безеб мефаҳмонӣ. Ман ягон каса нашнавидам. Так что просто вобаста аст стили фаҳмондане. Ва дарсҳои онлайн ва офлайн фарқияти калон доранд. Онлайн дар интернет мешавад, офлайн айпеш мерай. Офлайн минус калон дорад, яъне ту бояд вақт ҷидо кунӣ, бояд бихезӣ, ҷои худат ба як ҷои дига бирай, пеши як маълими дига уҷа бишинӣ ва баъд аз уҷа бихезӣ бо хона биёй. Ва чизе ки дар дарсро фаҳмондан, ҳамун дарсда мемонад. Ту уҷа дига наметавонӣ хона биёй, ай дарс ҳамун гапҳои маълима тамошо кунӣ. Ва дарси онлайн боша, чӣ хеле ки дарсҳои мо ҳастанд, яъне курси мо ба тарзи видео дарс. Ту вақте ки дарса тамошо кардӣ, ту нафаҳмидӣ, ай сар тамошош мекунӣ, метавонӣ 10 бор тамошо кунӣ, то ки ҳар як маълумотро айхид кунӣ. Якумаш, дуюмаш ки маълим 24 соат қатъи алоқа дай, ту метавонӣ қатъи маълим алоқа кунӣ. Ва сеюмаш ки тура ягон ҷо рафтан дар кор нест. Ту метавонӣ даже соати 12 шаб бишинӣ дарсҳоро тамошо кунӣ ва чиз нормалие. Ҳамаи шогирдои мо ҳама хел мекунанд. Так что ина фарқияти офлайн ай онлайн ҳамин. Ва мо дальше мерем. Чӣ тав фрилансериро сар кунем? Хоб, ман худам вақте ки сар карда будам дар курси якум дуюмам, ай баъзан сайтҳои фриланс ман кам заказ мегирифтам. Аз ҷумла сайти fl.ru ва freelance.ru. Ҳамин ду сайт қадим ман як-ду бор заказ гирифтагиам. Ва ҳозир бо мисол сайтҳо ҳастанд, Upwork, Quark, мисол бисёран сайтҳо. Ман чизе гуфтам, барои сар кардан ту аввал бояд ки камтарак кейс дошта бошӣ, камтарак портфолиото соз кунӣ, ягон проекти худта дошта бошӣ ки бугӯ ки ҳамин как будто заказ буд. Мисол як боти доставка кардем, мисол ман намера пад заказ кардам, магар пад заказ кардагиш нести, не ки просто барои нишон додани маҳорат, портфолиото нақс кардан дар корай ва дар сайтҳои фриланс бояд шишта монитори кунӣ, яъне шишта наблюдат кунӣ, нигоҳ кунӣ ки ягон закази навшид сразу бигириш. Инам хеле фриланси мешавад. Ва вақте ки ман сар карда будам, ман фаҳмидам ки камтарак нитоай қинай, бояд айдами клиент бидавӣ. Ва ман шишта дар Инстаграм кори худмат сар кардам ва ай ҳамун чиз ман дига айдами клиент давидагӣ нестам. Инам хел.
Дальше мерем. Худат ака базай питона қатӣ бо тоқа мефаҳмӣ ё ки не? Саволи бениҳоят хандоварӣ. Не, ман баъзея питона тоқа намефаҳмам. Ман бо баъзея ҷаварам, ҷаваскриптам мефаҳмам, C++-ам мефаҳмам, C-ра намефаҳмам. Ва Python-а ман бо фреймворки Django-ро медонам. Ман вебсайт сохтагиам, платформа сохтагиам, платформаи онлайн магазин. Яъне просто проект барои худам сохтагиам. Платформаи онлайн магазин ба Python, фреймворки Django, фронтендаш бошад дар React. Так что не, фақат баъзеи Python-а не. Дальше бисёр чизо ура гуфта намешавад дар видео. Дальше мерем. Ака дар бораи алгоритм як видео тайёр мекардем. Дар бораи алгоритм ман видео бениҳоят бисёр дорам ки задачаҳои алгоритмӣ аз сайти leetcode.com ҳал мекунем. Уҷа задачаҳо ҳамаш англисиянд, лекин ман тоҷикӣ кардагиам, аша фаҳмондагиам, тарзи ҳалша, коднависиша ба наздикӣ иншоалло дар ҳамин YouTube канал ман дарсҳоро партофтан мегирам. Ва также ман ба моҳи сентябра курси алгоритм сар доданием ки одаморо ба олимпиада тайёр кунам. Так что касе ки хоҳиш дошта бошад, также дар телеграм канали ман, точнее дар телеграми шахсии ман ссилкаша дар поёни видео мемонам. Просто даромада мада нависем ки ака ман дар курси алгоритм дохил шуданиям, условияшо мефаҳмонем ва сразу метавонед дохил шавед. Намхел. Дальше берем. Курсҳо нархаш чанд сум? Дар ин потоки мо нархи курсҳо аз 3 то 4000 рублей буд. Сомонӣ не рублей, ба сомонӣ чанқа мешавад? 400-500 мешавад ба фикрам. Ҳамин қадар нарх буд. Яъне нархе ки бигем не слишком қимат, не слишком арзон. Нормальный нархи арзон қатӣ. Дальше мерем. Ака дар ҳамин 5-10 солаи оянда ба фикри шумо чиро интихоб кунем? Фронт ё бек? Дар ҳамин 5-10 солаи оянда ба фикри ман бекенда интихоб кунем нақсар мешавад, чунки фронтенд вебсайтҳо бениҳоят зиёд шудагиянд ки дар ягон фреймворка надонӣ, ту метавонӣ свободна бигирӣ сайти фронтенд бисозӣ. Фронтенди сайти, точнее дизайнша хушрӯ бисозӣ. Барои ҳама фикр мекунам бекенда интихоб кунӣ нақсар мешавад. Агар фронтенда интихоб кунӣ, ҳатман через искусственный интеллект кор карданро ёд бигирӣ. Не ин ки просто коднависӣ HTML, CSS ёди кор намеяд. Через искусственный интеллект коднависиро ёд бигирӣ. Так что инам хел. Дальше мерем. Ман ака 3 моҳ шит хондестам, 1 моҳ C++, 2 моҳ HTML, CSS, 3 моҳ Git, Tailwind, SAS. Нормально. Бениҳоят чизои нағз хондагӣ ва ман намедонам чи ба ту аз C++ сар кардагӣ, агар ту дар фронтенд интересни бошад. Ту метавонисти сразу HTML, CSS, JavaScript сар кунӣ. Биёхай дальше мерем. Дар курса чӣ хел дохил шем ака подробные маълумот дода метавонӣ? Бале, барои дохил шудан дар курси ма поёни ҳамин видеода ман ссилкаи телеграм канали шахсии ман мондагиам. Бо телеграм канал гуфтам, просто телеграми шахсии ман, телеграми барои гап задан қатъи ман мондагиам. Просто даромада нависем ки ака дар курсат ман дохил шуданиям ва ман ҳамаи маълумоти курсаш роӣ мекунам. Ҳамин хеле дохилшавии мо, яъне вурудшунои ман худам қатъитон гап мезанам, қатъи ман шахсан гап мезанем. Так что беташвиш, ягон кас шуморо фан намекунад, фақат ссилкое ки ман худам метавонам ҳамвода бидорен илтимос. Ва телеграми ман шахси Амири Код. Ин ҳамин хеле ки дар видео ман навиштам Амири Коде. Ин ҳамин хеле навиштагиа. Ягон символ, ягон чизи зиёдӣ надора. Амири Код. Тамом. Ин ҳамин хеле. Ман дар WhatsApp курс намефурӯшам, ман дар TikTok курс намефурӯшам. Фақат ман Instagram дорам ва Telegram. Илтимос бачаҳо, илтимоси зиёд. Машини кода бовар накунен. Машини кода бовар накунен. Тоқа ман худам дохил мекунам ва тоқа дохил шавӣ через телеграми шахсии ман. Так что даромада дар телеграми ман нависем ки ман дохил шуданиям. Потоки нави мо аз сентябр сар мешавад ва мо набора ай 15 август сар мекунем. Агар тара бифора пешакӣ ҷора зайнед кунем, чунки мо 10 нафар мегирем, ай ҳозир метавонӣ уже дохил шавӣ. Дальше мерем. Салом ака, ман веб-дизайна сар карданиям, ченон вогирам и чанд сумаша? Барои веб-дизайн ман фикр мекунам барномаҳои Canva, Figma, ҳамин барномаҳо қатъи кор кардан дар кор мешавад ва ё на самом деле просто браузер басае ки ту бидрои ҳамё қатъи кор кунӣ. Так что ноутбуки средний мешавад. Ноутбуке ки ҳамин поколенияи нав бошад, Core i3, Core i5 поколенияи нав, оперативка 8 гига боло, памят 256 гигабайт SSD боло бошад, уже мешавад. Так что ин поколенияи 9-10 боло бошад ки хеле удобнее шавад кор карданаш.
нашоти нархаш акма намедонам. Хай райони 20,000, 25,000 то 30,000 рубля метавонӣ биёвӣ ҳама хел ноутбуки простой. Дальше мерем. Салом. Ва алайкум салом. Ай ҳама дубор ҳама. Ай ҳами китоби зур барои Python кадомай? Рости гапам мегӯям. Ман китоби Python хондагӣ нестам. Ман видео қатъӣ, дарс қатъӣ фақат. Видеоурок, практика. Фақат ҳамхели қатъӣ ёд гирифтагиам Python ва нашоти китоб гуфта наметавонам. Лекин ман китоби хеле навиштаам ба тоҷикӣ. Python ба тоҷикӣ айно китоби хеле навиштаам ки аллакай муддати 2 сол мешава ман болои ҳамин китоб кор кардаам ва ба наздикии ман ният дорам китоба дальше навиштанша сар кунем ва тамом кардем. Мешава китоби беҳтарин барои Python ба тоҷикӣ ва также якумин китоби Python ба тоҷикӣ мешава. Так что агар китобҳои в целом дар назар дошта бошед, ман хондагӣ нестам. Китоб именно дар бораи Python. Дальше мерем. Волидайн барои барномасоз шудани ма зид ҳастанд. Сабабаш чӣ шуда метавонад? Сабаби ба фикри ман ду сабаби асосӣ дорад. Ятай ҳамёй. Якумаш ие ки мумкин волидайнои ту дар бораи барномасозӣ надонанд ки чӣ соҳае ва фикр кунанд ки фақат як кнопка ҷақида мешинӣ, ягон фоида надорад, ягон доход надорад, ягон сум кор намекунӣ. Мумкин ҳамахел фикр кунанд ва ту просто метавонӣ бояд фаҳмонӣ ки отауча ин гапи хеле нест, инаҳа, ина ойлуко, инам хеле чизо. Ва сабаби дуюмаш ба фикри ман ие ки яъне волидайнои ту фикри саломатии тура бигӯянд. Мумкин ва ё переживат кунанд ки ту саломатита безе мекунӣ, чунки ҳамахел стереотип ҳастай. Одамои программист зренишон пастай, доим намебинанд ва ранги бигем чиан склетвори қоқичу харубаки не ки ин чиз стереотип ҳозир хеле нест вообще бачако ту программист наоборот сумуд мераса ки барои залда кор кунӣ, машқ кунӣ, хушрӯ бихӯрӣ, зиндагӣ кунӣ. Барои ҳамин просто волидайнода фаҳмон. Ва ман дар Instagram видео дорам ки дар бораи ҳамин чиз яъне именно видео кардагиам ки ҳамин чиза чӣ хел ҳал кунем то што волидайно розӣ нестанд. Юнус Юраков, ту метавонӣ як бор Instagram мара лентара бини видеои дар бораи ҳамин чиз ҳаст ва просто волидайнода нишон те видеора. Дальше мерем. Агар дар Русия бихонӣ чандсола, кадом донишгоҳ ғайр аз Русия бо хонда мешава? Дар Русия хондан бакалавр 4 сола ва ба ғайр аз Русия бо донишгоҳи дигар. Ман медонам одамоеро ки тарафи Хитой рафтагӣ хондагиянд ва также тарафи Европа дар Полша дар оҷо хондагиянд. Так что ба тоқа Русия мо маҳдуд намешем, дигар давлатҳо рафтан кӯшиш мекунем. Дальше. Дӯстам, дар бораи DDoS-атака гӯй, окей, ки он чист ва барои чист, дар кадом барномаҳо истифода мешавад? Хорошо, дар бораи DDoS-атака чие бачако аввалира мегем? Хакерҳо як намуди атакаи ҳамин DDoS-атакаро меган. Вақте ки мисол ту сервер дорӣ, сайти ту сервер дора ва хакерҳоро мефурӯшанд ки сайти тура биғалтонанд ва ё DDoS-атака мекунанд. Яъне дар ҳангоми DDoS-атака як гала компютери виртуалӣ созда мешавад ки во ҳақиқӣ нестанд, аммо як гала IP адреси ҳар намуда ба сайти ту якҷоя медроянд ва сервери ту намевардора ин қадар нагрузкаи зиёда ва меғалта сайт. Ҳаминро мегӯянд DDoS-атака. Ва дар кадом барномаҳо истифода мешавад? Ман гуфта наметавонам, барое ки қадар истифода кардагӣ нестам. Лекин қадар чизи секрети нест, ин чиза дасташон одамо бисёр медонанд ва просто ба як коди Python тоже игра карда мешавад. Ту метавонӣ через ChatGPT ё ки через дигар чиз биковира биёвӣ. Дальше мерем. Охирон савол буд. Бениҳоят нағз саволҳоро тез ҷавоб додем ва хайр ман боварӣ дорам ки бачаҳко ҳамин подкасти мо шумо ягон фоидаехтона гирифтен. Агар шумо ягон саволи дигартон мондагӣ бошад, дар комментарӣ нависен ва ҳатман подписатсияро дар YouTube канали ман фаромӯш накунед, чунки YouTube канали навай ва бисёри одамо дараки ира надоранд олӣ. Так что лайк, подписка ва поделитсяро кунед дигар ошноотонда ки дар омада ҳамин подкаст ягон чизи нав фаҳманд. Ҳозира шуда бошад, мо подкаста тамом мекунем.
ва просто раҳмат ки қатъи мо ҳастед.